Рӯзи шумо ба хайр, бинандагони арҷманд. Имрӯз ҷумъа, 7 март аст. Дар ин нашри барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ ҳамроҳ нигоҳе мекунем ба фазои иттилоотии Тоҷикистон ва ҷаҳон дар имрӯз. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба мавзӯи асосии ин нашр. Даҳҳо зану модари тоҷик аз президент Эмомалӣ Раҳмон хостанд, барои аз зиндон озод кардани хабарнигор Рухшона Ҳакимова мусоидат кунанд. Имтиҳони меҳру садоқат барои мардони тоҷик. Оё омода ҳастед, як гурдаи худро дар сурати зарурат ба ҳамсари беморатон бидиҳед? Ҳоли гурдаҳо соза ардаш мебахшад ша. Я тақати мумкин аз зинда кардан. Дар Украина, ки бо камбуди нерӯ дар сафи пеши ҷанг рӯбарӯ шудааст, ҳамакнун занони зиндонӣ ҳам барои дифои ватан аз Русияи ишғолгар сафарбар мешаванд. Беш аз 100 нафар занону модарони тоҷик бо ирсоли номае аз президент Эмомалӣ Раҳмон дархост карданд, дар бозбинии ҳукми хабарнигори зиндонии Рухшона Ҳакимова ва раҳоии ӯ аз ҳабс мусоидат кунад. Додгоҳи Олии Тоҷикистон моҳи феврал ин хабарнигори 31-сола ва модари ду фарзанди хурдсолро бо гуноҳи хиёнат ба давлат ба 8 соли зиндон маҳкум кард. Ӯ худро бегуноҳ ва наздиконаш ҳукмро ноодилона хондаанд. Дар номае, ки зери он 130 зан имзо гузоштааст, аз он изҳори нигаронӣ шудааст, ки додгоҳ модари кӯдакони хурдсолро ҷазои сахт ва ҳукми сангине додааст. Муаллифон навиштанд: «Ин хабари мудҳиш вуҷуди моро ба ларза овард. Ин шабу рӯз паршикастатар аз мо, бешак, духтарони хурдсоли ӯ, Шаҳнура ва Шукрона ҳастанд, ки дар як лаҳза аз гармии оғӯши модар, меҳру муҳаббат ва навозиши ӯ маҳрум шуданд. Хусусан Шукронаи 10-моҳа на танҳо аз домони меҳри модар, балки аз шири ҷонфизои ӯ бенасиб гардид», гуфта шудааст дар нома. Вокуниши мақомот ба ин дархост маълум нест. Ҳукми 8 соли зиндон ба хабарнигор хашми корбарони зиёдеро дар шабакаҳои иҷтимоӣ барангехт. Онҳо қарори додгоҳро золимона номида, сахт танқид кардаанд. Имрӯз дар Тоҷикистон ба муносибати Иди модар бисёриҳо модарону хоҳарону ҳамсарони худро табрик мекунанд. Оё мардон дар Тоҷикистон барои табрики бонувони хонаводаашон омодагӣ мебинанд? Чӣ фикре дар сар доранд? Ҳамкорони мо дар Душанбе ва Бохтар дар остонаи ид як пурсише анҷом доданд, ки онро шартан «Имтиҳони ишқу садоқати мардон ба ҳамсарон» номидем, то бубинем меҳру дилбастагии онҳо то кадом ҳад аст. Абдулғанӣ Абдуваҳҳоб ва Барот Юсуфӣ ин суҳбатҳоро анҷом доданд. Оиламон аки мора гуфтаги, ҳамин сурат мона чи ки ҳашти марда ҳамин сурат мона нишонш будам, ҳамин сурат ма портрет ки баса, ҳечи дигар дар кор нест. Ин ҳамсари азиз, тира табрик мекунам. Марда аймон нест, ака. Чӣ? Барои ки дуруст не. Табрик мекунем, албатта. Ягон тӯҳфаш гирифтанӣ ҳастед? Ҳама вақт мегирем, тӯҳфа аст, мегирем. Барои оилатон чӣ мегиред? Барои оиламон мегирем. Соли гузашта маъмулан чӣ табрикш мекардед? Набудам, Москвада будам, хориҷда. Ки маблағ шаҳрӯӣ мекардем, мегирифтем ҳамон чиз. Киртавория, чизе худшм намаъқула, ҳамон чиза мегирем. Хай, ман аз худаш абор мепурсам, ростша гӯм, ҳамон дар ҳолати кадом чизи тӯҳфа дилангез боша, ҳамона тӯҳфа мекунем. Маъмулан солҳои гузашта чӣ табрик мекардед? Духи, гулдаста, ҳамин табрикотҳои ҳамин мегӯям ку, стандартӣ. Як саволи камтарак чӣ дорем. Худой нашавад ин кор, агар ҳамсаратон бемор шаваду як гурда дар кор шавад, шумо тайёред, ки як гурдатона Метим, ягон проблема не. Агар масалан ҳамсарам гурда зарур мебошад, вақте ки бемор мешавад, бе ягон май гурди худама ман медиҳам. Тайёрам, вале гурдаҳо соза ардаш мебахшад ша. Я тақати мумкин аз зинда кардан. Гурда гӯяд гурда, дил гӯяд дила. Бошли се гурда дорам. Тайёрам. Ҷон мабута. Албатта, албатта. Вақте ки бемор шид, як чанд вақте нагузашта буд. Қариб будам шумо. Ҳамсар дар рӯзи зарурӣ дар бари ту аст. Мушкили вай мушкили мо, ки албатта дар кор шавад, гурда медиҳем. Ошдону суфраву хон бӯи модар мекунад, бистару болину таҳмон бӯи модар мекунад. Кистам ман як нишон аз зиндагии модарам, дар танам дил, дар танам ҷон бӯи модар мекунад. Поси урфи миллати мо қарзи фарзандии мост, расму оини ниёгон бӯи модар мекунад. Хок шуд то модари равшан равонам дар барад, гарди хокат Тоҷикистон бӯи модар мекунад, гарди хокат Тоҷикистон бӯи модар мекунад. Ба саломатии модарам, ман ки модарам гузаштагиай, Худованд раҳматш кунад. Нуқтаи назари ислом не, чунки бояд зан дар хона шинад. Занонро бувад як ҳунар, бишинанд бизоянд шерони нар. Бисёриҳо ба духтарон иҷозаи кор намедиҳанд, намегузоранд, ки онҳо ба коре машғул шаванд. Пеш аз ҳама шавҳаронашон мегӯянд: дар хона шин, кор накун. Вақтишда ҳозир Екатерина як мисол, Ҳиндустонда ки буд, Индира Ганди буд. Бархе бар инанд, ки хурофоту ақидаҳои шакшудаи қадима ва дидгоҳҳои мардсолорона дар ҷомеа сабаб шуда, ки занон мисли хона дар ниҳодҳои давлатӣ ҳам дар мақомҳои дуввумдараҷа ва поинтар қарор доранд. Вале албатта дар Тоҷикистон заноне ҳам ҳастанд, ки барои тағйири ин дидгоҳ ва вазъ талошҳои худро кардаанд. Соли 2013 Ойниҳол Бобоназарова, ҳуқуқшиноси маъруфи тоҷик, довталаби курсии президентии Тоҷикистон шуда буд. Ин ҳомии ҳуқуқ дар таърихи Тоҷикистон ягона зане буд, ки номзадиаш ба мақоми раёсат ҷумҳур пешбарӣ шуд, вале ба гуфтаи мақомот натавонист имзои заруриро барои сабти ном ҷамъ орад. Инҷо байни зану мард ман фарқият намегузорам. Агар имкониятҳо баробар бошад, ман боварӣ дорам, ки занҳо аз мардҳо дида кам нестанд дар ҳама соҳаҳо. Модар миллатро тарбия мекунад. Вай вақте ки фарзанди худро тарбия мекунад, ин ояндаи миллат аст. Вақте ки вай миллатро тарбия мекунад, пас чаро давлатро ба пеш бурда наметавонад? Ҳатман ба пеш мебарад. Бинандагони гиромӣ, ҳамзамон порчае аз барномаи Салом хоҳарро дидем, ки ин дафъа дар он масъалаи раҳбарии занон ва нақши онҳо дар ҷомеаи Тоҷикистон ба баррасӣ гирифта шудааст. Ин барнома фардо рӯзи 8 март соати 14 ба вақти Душанбе дар ҳамин канали Озодӣ видео дар Ютуб ва саҳифаҳои мо дар Фейсбук ва Инстаграм нашр мешавад. Дар Украина дар баробари мардони зиндонӣ бархе занони маҳбус низ барои ҷанг дар сафи нерӯҳои мусаллаҳ изҳори омодагӣ карданд. Занҳое ки аз зиндон берун омада ба ҷанг рафтаанд, мегӯянд, умедворанд, ки ин амали онҳо барои сабуктар шудани ҳукмашон ёрӣ медиҳад. Дар Украина, ки бо камбуди нерӯ дар сафи артиш рӯбарӯ аст, даҳҳо занони зиндонӣ ҳам дар артиш хидмат мекунанд. Мавзӯъро ҳамкорам Каюмарси Ато идома медиҳад. Занони зиндонӣ дар Украина ҳуҷраи маҳбасро бо сафи пеши ҷабҳа иваз мекунанд. Муҳим аз ҳама он аст, ки бо мо ба мисли одамони оддӣ муносибат мекунанд. Текила дар зиндон ҳукми 3 солаашро адо мекард. Вақте пешниҳоди рафтан ба ҷангро гирифт, ба хидмати пурхатари низомӣ розӣ шуд. Шумо дар бахши ҳамлаварон ҳастед. Оё ягон бор аз пайвастан ба артиш пушаймон нашудед? Бале, шудам, аммо агар ҳамин ҳоло ба ман фармон шавад, ки бояд ба амалиёти ҳамла ҳамроҳ шавам, ман меравам. Лаҳзае ки аз зиндон берун шудед, чӣ ҳис доштед? Я сделала глубокий вдох. Ман нафаси чуқур кашидам. Берун аз зиндон ҳатто ҳаво дигар аст. Рӯзҳои дарози Текила дар зиндон бо дӯзандагӣ мегузашт. Биноан баъди берун шудан аз он ҷо бояд ҷисмашро обу тоб медод. Ба мисли ӯ беш аз 100 зани маҳкумшуда дар Украина барои сабук кардани ҷазо ё озодии пеш аз муҳлат хидмат дар артишро интихоб карданд. Мавқеи шумо дар пеш аст ё ақибгоҳ? Ман дар маркази фармондеҳӣ ҳастам. Бо коргузорони ҳавопаймоҳои бесарнишин, қисмҳои миномётӣ, пулемётӣ ва гурӯҳҳои ҷангӣ дар хатти ҷабҳа робита дорам. Маҳбусони дигар ҳам худро дар артиш номнавис мекунанд. Ман мехоҳам ба ҷанг равам, зеро писарам дар 25 солагӣ ва баъди 3 моҳаш шавҳарам дар Бахмут дар ҷабҳа ҳалок шуданд. Галина барои дуздӣ ба 6 сол зиндон маҳкум шудааст. Шумо дар ҷабҳа чӣ кореро иҷро карда метавонед? Ман метавонам дар ду ҷо кор кунам. 5 сол дар омӯзишгоҳи Киев духтурӣ хондам. Дар мошини ёрии таъҷилӣ кор мекардам. Таҳсили қаннодиро низ гузаштаам. Ман мехоҳам, ки Украина ва фарзандони ояндаамонро дифоъ кунам. Фармондеҳони украинӣ мегӯянд, ки маҳбусони собиқ сарбозони ҷасур ва ангезадор ҳастанд. Як ширкат дар ноҳияи Спитамен бо ҳукумат барои маблағи пардохт нашуда вориди баҳс шудааст. Қарори зинаи аввали додгоҳ ин буд, ки ҳукумат бояд қарзашро пардохт кунад, вале масъулони ҳукумат аз ин қарор шикоят карданд. Раҳбарони ин ширкат, ки полоишгоҳи обу ташноб аст, мегӯянд, мумкин аст муфлис шаванд. Фарзон Муҳаммадӣ гузориш медиҳад. Ширкати полоиши ташноби ноҳияи Спитамен бо номи Обиёрӣ чанд сол ба ин сӯ бо муассисаи давлатии обу корезии ин ноҳия вориди баҳси додгоҳӣ шудааст. Баҳс сари беш аз 500 000 сомонӣ меравад, ки ба гуфтаи масъулони ширкати Обиёрӣ, тибқи ҳалномаи додгоҳӣ ин муассисаи давлатӣ, ки сарпарасташ ҳукумати маҳаллӣ аст, бояд пардохт кунад. 665 ҳазор сомонӣ қарздор шуда омадааст, лекин ҳар вақт мана ҳозир нишон додагӣ ваён бояд, ки мо аваё намешудаи корро талаб накардосем. Ҳар вақт агар ҳамон 8 ҳазори созишномая, тасдиқ шудаги созишномая ҳамон пардохт карда истад, ҳам музди маош мешавад, ҳам ягон ремонту они дигарашаям пул вай карда метонем. Вале масъулони ҳукумати ноҳия мегӯянд, аз болои ҳукми додгоҳ ба зинаи болоӣ шикоят бурданд ва иддаои дигар доранд. Мо инро ба суд ирсол кардагӣ, ки ин ҳозир дида баромадосем. Ин набояд буд ба корхонаи шахсӣ ворид шавад. Дар ҳамин ҳол масъулони ширкат мегӯянд, 20 сол пеш ин коргоҳро аз давлат хариданд ва хизматрасонияшонро аз рӯи муқаррарот анҷом медиҳанд. Баҳс сари моликият ва гӯё дар вақташ ғайриқонунӣ хусусӣ гардиданаш замоне сар зад, ки ширкат барои пардохти қарзи давлат ба додгоҳ муроҷиат кард. Мақсади ва ё ман лично нафаҳмидосем. Ҳамон андоз шоти моя рӯзкарагӣ буд. Як илоҷкара мана моҳи январ ба андоз пеши андозда ҳақдор шудем, лекин музди маош қариб ки 70-80 ҳазор ба хеста барафт ин қарза мо. Баҳси ҷонибҳо то ба зинаҳои болоӣ рафтааст, вале то ҳол иҷро нашудаву ба чолиш кашида шудааст. Масъулони идораи хоҷагии манзилию коммуналии вилояти Суғд ҳам мегӯянд, барои ҳалли он даст ба кор шудаанд. Дар назди корхонаи Обиёрӣ, корхонаи обу каналии ноҳияи Спитамен зиёда аз 500 ҳазор қарз дорад. Нақшаи чорабинӣ созишнома ба имзо расонида шуда буд, ки ғайр аз хизматрасонии ҳар моҳае, ки ба маблағи 6 ҳазор сомонӣ ҳисоббаробаркунӣ карда мешуд, ба ҳамин боз 3 ҳазор сомонӣ барои пардохти қарзҳои мавҷуда ба инобат гирифта шуда буд. Ноҳияи Спитамени вилояти Суғд атрофи 150 ҳазор нафар аҳолӣ дорад ва дар маркази ноҳия сохтмони биноҳои баландошона низ шурӯъ шудааст. Полоишгоҳи ташноби Обиёрӣ ягона маркази чунин хизматрасонӣ аст, ки ба ҳазорҳо нафар сокини ин ҷо хизмат мерасонад. Ҳоло масъулони он мегӯянд, ки дар сурати иҷро накардани ӯҳдадориҳои ҳукумат тақдири коргоҳ норӯшан мемонад ва эҳтимол кори он қатъ гардад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Спитамен. Ва барнома дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. Сипос, ки онро тамошо кардед. Хабару гузоришҳои бештарро дар бораи ҳодисаҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон ҳамеша метавонед дар вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку Инстаграм, Иксу, Телеграм, Тиктоку Ютуб дастрас кунед.